салом алейкум бародаро. ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Чӣ хеле ки медонед дар бораи програмаи Тамос ман видео каром ва гирифтани NGN номера ба шумо нишон додум ва ваъда карда будум ки тарзи шодмонӣ ба номерои NGN ам нишон метиҳам. Марҳамат то охири видео тамошо кунед. Фаромӯш накунед лайк, подписатсия ва поделитсия кардана фикротона дар комментария нависед. Барои шод мондан дар номерои NGN яъне програмаи Тамос медроем. баъде ки программадро омадем профил интихоб мекунем ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа пополнение баланс ҳастай. ҳаминҷа интихоб мекунем. баъд иҷада пополнение в Россию. ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа дар шумо як номер нишон метиҳад. агар шумо ай киви кошелек шод монданӣ бошед, дар ҳамин номеро шод мегузаронед ва шумода шод мегузарад. агар каси русӣ фаҳма, ҳамҷа ҳамаша фаҳмондагӣ. бо ин поёнтар мебинед ай дигар, мисол ай Сбербанк гузаронданӣ бошед ё ки ай дигар терминалҳо гузаронданӣ бошед, ҳамҷа интихоб мекунед. шумода нишон метиҳад кадом номерода чӣ хел сум мондан дар кор. мисол ҳозир ман киви кошелек шод мемонам. лекин чӣ хеле ки медонем киви кошелек защита дорад, съёмка карда намешавад. шод мемонам, баъд дар шумо нишон метиҳем ки дар ҳақиқат шод гузаштагӣ ё не. мақсад метонед ҳамин хел дар номерои худатон яъне дар номерои NGN шод монед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо дар бораи NGN номер ва програмаи Тамос. агар видео маъқул шуда бошад лайк монед, дар канал подписатсия кунед, поделитсия кунед видеоро дар ҷое ки шумо ҳастед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр, то боздид.